ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул карда ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотша қатъӣ ва дӯстон аз сурат маълумотша дар ватсапи мо рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. خب در امضا نوار چی مشوره کردن چی مشوره قبول کردن با شما نمبر میکنیم بعد میگذاریم بر نواری ماشینای فروشی. دوستان عزیز تویوتا کمری 2 японка با نرخ ارزان سروشنا هست ولیکوی فروشی با دستافکاش هست دوستان عزیز اوپل وکترا ا با نرخ ارزان تو تا اوپل وکترا هست خوندای پورت دوستان ماشینی بورکاش هست استارکس ماشینی مسافرکش استارکس دوستان عزیز هست اوپل سیدان هست لکسوس اریس اوپل کاروان خوندای аванта Opel Hatchback, Daewoo Tico, Mercedes сечка, бина сечкаи простой. Daewoo Nexia ҳаст, Opel Vectra A, ваз 21014 мошинои 07 ва мошинаи акселератори Россия ва акселератори Тоҷикистон нархҳои арзон кардем. ва дӯстон курси имрӯза бошад 112 сомону 10 дирам. мо бошад навора сар мекунем, мегзарем ба навори имрӯза марҳамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки акселератори Россия ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка акаи Нозима. якай Нозим уже чанд соат таҷрибаи кори доранд, ки борои шуморо акселератораи Москва қабул карда ба самти Тоҷикистон ба бисёр ноҳияу шаҳрош бурда мерасонанд. агар борои шумо ай 100 кило боло бошад, худашон омада аяму ҷои зистон, аяму ҷои мақсад хобгоҳтон омада мақсад ки бортона қабул мекунанд. дӯстони азиз, бор ба тарафҳои Душанбе, Ваҳдат, Исо, Рега, Шаҳри Нав, тарафҳои Калхозобод, Бухтар, Вахш ва тарафҳои дӯстони азиз мақсад ки Шаҳри Наву обшин бисёр ҷоҳо оварда мерасонанд. хай бо кадоми то ки агар шаҳр ноятона мо номбар кардаги набошем, шумо дар номерошон занг заред, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. дӯстон азиз, шумо айноми канали мо бо сухан кунед. мақсад ба бисёр шаҳру ноҳиё дӯстон азиз оварда мерасонанд. Қумсангири, Кулобо, Московскию, Файзободу, Шаҳри Нав, Ҳисору, Регар ҳам тарафҳо оварда мерасонанд. ҳар чори рақамошон кор мекунанд, ҳар чоришда WhatsApp доранд. марҳамат бештар маълумотои пурра ва аҳамӣ аз рақамҳои поёмода WhatsApp ёки номери дастӣ барои грузоперевоз кардане ки роӣ карданд. марҳамат шумо тавсия метавонед дигар маълумоти пурраша аниқада худтон аз рақамошон гиред. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастаи дӯстон ки срочна японкаи бо нархи арзон срочна. соли 46 2007 сол ҳастаи ки сӯзишвориш бензинаи гази еврочорам дорад. абъём мотораш 2.4 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин ҳуҷҷат дорад, 7-8 моҳ дига ҳуҷҷатам дорад, утилизатсия кардаги аст, балнош нав, краска соз, ягон кор надорад, кондитсионер, хоб монитор дӯстони азиз, обшин чихӯрлакҳои фасон, мошин тозакай. нархи мошина 81000 сомон гуфтаистанд, камтар арзон нигат мекунем, мошин хароб дорад дар шаҳри Бухтар. нархи мошин 810 та бисёр камтар арзон мешавад. ин ҳами рақамҳо мегафони ҳисобшина, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳо дӯстон азиз WhatsApp ҳам дорад. 2.4 моторш зурай мотор, мошин обшин японка. японко хеле ай Дубаи, Америка хай фарқияти бисёр доранд. дидесен чӣ хеле салон тозакай. пробеги мошин 143000 гаштагиай. дӯстон азиз, ягон маълумот дошта бошед, хоҳед агар фаҳмида оидаи мошин, ягон саволу иловагӣ дар рақамҳои поёмдашро занг заред, маълумоти пурраша ҳамаша фаҳмода метиҳанд ва арзонам мекунанд. ва шахсоне ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания хоҳед ки реклама кардам, дар рақамҳои 8122020 WhatsApp имо дорад. дӯстон азиз, сурат маълумот чода ки мо реклама фурӯшта мегузорем. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастаи дӯстон ки срочнаи соли 46 1990. сӯзишвориш бензини холият дӯстон, мошин умуман газдаги нест, тоқа бензин гази гаштагиай. абъём моторш 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мотор коробкаш мега соза, балнош мега зимни 80%. алиш намеша, хадавойшам соза, хадавой намекунӣ. маслаш нав алиш кардаги дӯстони азиз. ин мошин қарор дорад дар райони Тоҷикобод, дӯстони азиз, тарафи ғарб мешавад. дар райони Тоҷикобод нархи мошин 10500 сомон мошин мега соза, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, ягон расходи хеле зиёдатӣ намекунӣ почти. дӯстон азиз, якумаш рақамҳои вавилонasi рақамҳо кор мекунад 93, дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 93, инашда WhatsApp доранд. оиди Opel Vectra A ягон маълумот хоҳед, ягон саволҳои иловагӣ, марҳамат шумо занг заред, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонад ва арзонам мекунад. мошин бензини холӣ 10500 дар райони Тоҷикобод. дигар маълумоти пурра аз рақамҳои поём буда.
мегзарем ба сеюм великои фурӯшӣ. дӯстони азиз, великои фурӯшӣ ҳастае ки бевай аз Корея омадаги аст сайсланиҳои зура. Доставка ба тамоми шаҳрҳои ноҳияҳои Тоҷикистон дӯстони азиз дорад. Нархҳошон 750 сомон. Ҳар як кадомаш метавонед ки аниқ карда агар кадомеш ки маъқула як скриншот кунед дӯстони азиз, дар ватсапшон парк кунед, ҳамаша ба шумо фаҳмода ва доставкашам маслиҳат мекунанд. дӯстони азиз, ин великои хитоӣ ё ки российский не, ин великои корейскиян, великои аҳмада ба қувват дӯстони корейский мешаванд. зура бевай не ки сайстаниҳои зурае. خب آدرس یو شهر دوشنبه است 7 کیلومتر. رقم مگافون ایستگاهشون رقم هم کار میکنه. در رقمشون واتساپ، تلگرام، ایمو همه چی پیوست دارن. اگر از میره دوستان از مایده تو از میره کالونش هم هست. بود دیگه واریانتش هم هست. میتونید شیو دیگه واریانتش هم هست. شما میتونید که مثال نایسین با شما دیگه واریانتش هم روی میکنید. چه لفتم دستافکار روی گون 750 سومون با خیلی خطیخچون گام میزنید. بودم اونایی که بسیار میخواستن که ولیکوی بیوی کارسکی مونه میتونید برای شما با مقصد مونده ягон саволтон боша, ягон маълумото иловагӣ хоҳед агар марҳамат шумо занг занед ки нависем доставкашам мекунам. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Lexus RX Series. соли бори 6 2007 сол ҳастае ки сӯи фурӯш газ бензин мотори 3 литр коробкаш автомата мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстон аз мошин Lexus RX 330 Америка аст. 330 мақсад фурӯшай мошин мега срочно фурӯшай. خب دوستان از این ماشین خیلی بیرونه خیلی ساز بوده در نوار. دوستان از این ماشین 4 تا بالون میگه نواسته علیش نمیشه میگه 1 سال تنیروفکا و خیلی چیزا داشته. اشو حجتچا نگه تنیروفکاش 1 سال میگه. دوستان از نرخ ماشین 89000 سومون است. کمتر معامله میشه. ماشین قرار داره در شهر دوشنبه. دوستان از این بسیار ارزان نمیشه میگه. کم ترک التماس میگه کم کردن خرید رو بهودا میگه ناراحت نکنید. وقتی خونه وقتی مورا میگه نگید. شخصانی که میخرید دیگه معلوماتی پرش از رقم‌های دستی و رقم‌های واتساپ مرامت گیرین. و آدمایی که در نوار ما ماشین معقولی که نمی‌یابین در کامنت ما نویسید که چی مارکه ماشین باش داره پرسته. ما در ویدیو بعد گفتگی ماشین شما رو پیشکش می‌کنیم. خواهشتون از که لایک را زنید و نوار ما رو تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان، Hyundai Avanti. соли бори 6 2007 сол ҳастае ки сӯишфурӯш бензинай моторош 1.6 литр коробкаш автоматай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошинча мега созай мотор коробка мега созай ҳуҷҷатҳои солнаш мега 10 моҳи дига мега дорад. дӯстон аз кузовш мега нов зада. хоб хай алиш намешава мега. дӯстон азиз нархи ахираш навистем бо хай қатиқчон муомила мекунен. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 75000 сомонӣ. хай қатиқчон бо гап мезанем муомилаша. дӯстон аз рақамҳои билайни ҳисоби шумодаги аст. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ марҳамат занг занед. хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатҳои мо я лайкиро фаромӯш накунед. дастгирӣ кунед, лайкро занед ва навори моро то охир тамошо ва подписач кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Porter мошини боркаш. соли бори 6 2001 сол ҳастае дӯстон ки мошин соза мегад фақат камбудиш ки камтар мегад мотор мегад масла мехӯрад дига маҷӯш соза. хоб дӯстон аз мошини алиша мешавад ба ягон Opel Astra G ё Corolla 1 боша мега алиш мекунед. хай сумакӣ бошад нархи мошин 50000 сомон аст. боз муомила мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. дӯстони азиз 50000 сомон муомила дорад алиш ба Opel Astra G ё ки Corolla 1 кафи. марамат шахсоне ки мехарен ки алиш мекунед ва интона пешкаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Starex. соли бори 6 2000 сол. дӯстон аз мошин мегад созане ки дар навор суратши скамекош кандага аст. намедонам ки бошад набошад. дар навор скамекош кандага дӯстони азиз срочно фурӯшӣ будаем Hyundai Starex. дӯстони азиз соли бори 6 2000 сол ҳастае. нархи мошин 29000 сомон ҳастае. бо муомила мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. шахсоне ки оиди мошин агар маълумоту иловагӣ хоҳед агар ягон саволҳои аниқтар бошад бораи аниқта кардатон дар рақамҳои поёмдашо занг занед. 29000 сомон аст. муомила дошта рақамҳошон мегафон ахираш 30. дигар маълумототон фақат тариқи телефон занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузови седан. соли бори 6 1996 сӯифурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз чашкош мега варитай дӯстон чашкош мега беваритай моторш мега созаста. нархи мошин 19500 сомон бо муомила дорад. ин мошин дар тарафҳои Душанбе қарор дорад.
оиди мошин ягон маълумот хон ягон саволо иловагӣ рақамош умодаги рост ягон мошина хай берунаш камкам кор дорад не ки нархш даҳсад дӯстони азиз бу хай кадоме ки хоҳад маълумоту иловагӣ марама занг зад фақат маълумотош кам мондаги аст то қасу мехоҳӣ алиш намешавад. мегзарем бар наҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст дӯстон ки дар кузифи караван срочно фурӯшӣ. соли бори 6-1998 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад созай мотор коробка мегад звер дӯстони азиз хада учаш мегад тӯбча центр замон ҳамаш дӯстони азиз кор мекунад утул мегад дорад ҳуҷҷат мегад 100% бу хайхна ани хада мегирем. нархи мошина мегад 29000 мегем бу савдо мегад мекунем мошин дар территорияи Душанбе 1.6 бензин газ ва коробка механика мошин созай. خب رقم مگافون ایسایی شمردگی است یکون سوال داشته باشین یکون معلومات ایلوگی مرما زنگ زنید تو نه توقع سوالش میگه در نزد ماشین با تلفن عموما سوال نکنه میگه و علیشان نمیشه ماشین خرید کانکریتی میگه بیو ماشین آیپد بی معقولش دیگه چی معامله میکنه مرما زنگ زنید. میگذاریم با ده ماشین فروشی نوبتی است دوستان اوپل استرا اف در کوزیفی خچبک سروشنا فروشی соли бори 6-1993 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.8 литр коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳай мошин расход дорад сразу мегем нархи мошин 16000 сомон аст бу мақсад қатиқчон гам мезанем сунад рақамошон мегафон мондагӣ 16000 сомон 93 сол Opel Hatchback кайсида ки дар кораси рақамош мондаги аст марама занг занем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Daewoo Tico свети сафед соли бори 6-1995 аст ки сӯзишвориш газ бензин моториш 1 литр коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соди хай камкам кор дорад тунад нархи мошин 8000 сомон монда ки арзон муомилаи хуб мекунем мега соҳибшон мошин дар шаҳри ваҳдат 8000 сомон ягон сум муомила мешавад. ой Daewoo Tico дӯстон аз шумо ягон маълумот хӯ ягон саволо иловагӣ дар рақамҳои поёмдашон занг рақамҳои мегафонаи срочнаи фақат суми холияй мошин хай акил қимат ам нест нархи арзанда марама бо занг арзон кунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Mercedes-Benz C-Class HK соли бори 6-1994 аст ки сӯзишвориш газ бензин моториш 1.8 литр коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин простой ки объем никадаги аст 94 солай мошин созай нархи мошин 42000 сомон бу мошин арзон мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дӯстони азиз. хоб шахсоне ки оиди мошин ягон маълумот мехоҳанд ягон саволо иловагӣ марама занг занед ҳозираш намегад бензини холи наисан соҳибшон хайхна газ дорад мошин хайхе дар сурат хела мақсад ки шур метавад дӯстони азиз бу мошина рафта аз пеш бинин 42000 сомон аст сумаки фақат алиши палиши хеле вариант надорад то қасу марама. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Daewoo Nexi соли бори 6-1996 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин созай нархи мошин 9000 сомон аст бо савдо муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ 9000 сомон муомила савдо мешавад. шахсоне ки мехарен марама занг занед. дӯстон азиз кадометон ки дар навор мошин маҳқулӣ ки наёфта бошед дар комментариямон нависед мошинои гуфтаги шуморо пешкаш мекунем лайк бутона фақат фаромӯш накунед. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ аст дӯстон Opel Vectra A соли бори 6-1995 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду мошин мега утул дорад документ 9 моҳи дига баъло мега 80% мошин мега созай фақат савдош дар назди мошин ба телефон савдо накунед. нархи мошина мега 25000 мегам бо савдо муомила мекунем мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун дӯстони азиз яъне ки қумсангӣ мешавад ҷайҳун 25 та савдо муомила дорад. рақамо мегафони истории шумодаги аст шахсоне ки мехарем марама занг занед то қасуми холӣ. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ВАЗ 21014 чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем мошини советский 2114 соли бори 6-2005 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин моториш дӯстони азиз 1.6 литр коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мега нахаду мега соҳити сафед мошини синияти транзит мегирид номера фақат ҳай мекунед. нархи мошина мегад 18000 мега бо муомила савдо мегад мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 18000 сомон то қасуми холӣ алиш намешавад бо муомила дорад. дӯстон азиз рақамҳо шумодаги аст шахсоне ки мехарем марама занг занед дигар маълумоти пурраша гиред ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорем мошинои майда мошинои калон хона замин квартира ягон техникам компания ягон
чизи барои фурӯхтан хоне ки реклама дар рақамҳои боло будаи 20 дорем реклама мекунем дӯстони азиз. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда. Худо нигаҳбони ҳамаи шумо.